соат ба вақти прага расода ҳаст ва бинандагони азиз, ҳар рӯз дар ҳамин вақт мо барои шумо сархати хабарҳои рӯзро мегӯем, то ин ки шумо бидонед ба дасти соат дигар дар пахши мустақими барномаи хабарӣ кадом мавзӯъҳо матраҳ мегардад. Ва фикр мекунам ки баъди 3 соат дигар, яъне соати 5 бо вақти Тоҷикистон, соати 3 бо вақти Русия ва соати 1 бо вақти прага ҳамаи шуморо дар барнома хоҳем дошт. Кумитаи кор бо занони Тоҷикистон қазияи Нилуфар Раҷабованро дар як ҷаласаи баррасӣ намуда ва як кормандашро танбеҳ додааст. Нилуфар Раҷабова сокини ҳиҷобпӯши шаҳри Душанберо охири соли гузашта дар пай як рейд ба шӯъбаи милиса бурда буданд. Нилуфар баъдан аз озори милисаҳо шикоят карду дар ниҳоят худашро бо гуноҳи майда авбошӣ ҷарима бастанд. Кумитаи кор бо занон дар ин бора чӣ гуфт? Ҳамкорони мо дар барномаи хабарӣ бароятон тафсилот хоҳанд дод. марги сарбоз баъди ҳамагӣ чанд моҳи хизмат. Дирӯз дар ҷануби Тоҷикистон ҷасади сарбозеро ки ба хонаводааш спорданд ки таи чанд рӯзи охир бо осори латту кӯб ва дар ҳолати беҳушӣ дар беморхонаи ноҳияи шаҳри Туз бистарӣ буд. Пайвандон мегӯянд сарбози фавтида сокини шаҳри Кӯлоб буд ва дар мавсими тирамоҳӣ ба хизмат бурда шуд. Дӯстони ҳарбии Хатлон гуфт ки дар робита ба марги сарбоз нисбати як нафар аз қисми низомӣ парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. ҷузъиётро шумо метавонед дар барномаи хабарӣ бифаҳмед. ҳадаф аз табдили ширкати алюминии тоҷик талко ба ҷамъияти саҳомӣ чист? раиси кумитаи сармоягузорӣ ва амволи давлатӣ мегӯяд, тағйир дар қонун ба маъное нест ки талко фурӯхта шавад. Ба иддаои ин мақомдор, тағйироти ахир ба хотири ҷалби сармояҳои хориҷӣ барои таҷдиди корхона аст. Аммо саҳмияҳои талко ба пуррагӣ дар ихтиёри давлат боқӣ мемонанд. Вале коршиносон мепурсанд, дар сурате ки давлат талкоро фурӯхтанӣ нест, чӣ зарурате барои тағйирот дар қонун ба миён омад? ин яке аз дигар мавзӯи баҳси мо дар барномаи имрӯз хоҳад буд. ҳамчунин имрӯз як гузоришеро ба шумо пешниҳод мекунем дар бораи як бинои бисёрқабатаи истиқоматие ки бо гузашти чанд сол сохтмонаш дар Душанбе ба итмом нарасидааст. Сокинон мегӯянд бо вуҷуди хатарнок будан маҷбур шуданд зиндагӣ дар ин сохтмонро ихтиёр кунанд, зеро барои пардохти пули иҷора дигар шароит надоранд. Ва дар ҷануби Тоҷикистон мегӯянд ки тасмим гирифтаанд муҷассамаи Бобоҷон Ғафуров, муаллифи китоби Тоҷикистон ва яке аз қаҳрамонони миллии ин кишварро аз маркази шаҳри Бохтар бардоранд. Эрод ва пешниҳоди барчидани ҳайкал аз хиёбоне ки ба номи ҳамин қаҳрамон номгузорӣ шудааст соли 2017 ба миён омада буд. Агар баъди 3 соат дигар дар барномаи хабарӣ моро ҳамроҳӣ кунед, сабаби ин тасмимро хоҳед фаҳмид. ҷои ба таъкид аст ки китоби Тоҷикон аз муҳимтарин осори Бобоҷон Ғафуров бо дастури раиси ҷумҳури Эмомалӣ Раҳмон дар соли ҷорӣ бояд барои ҳар як хонавода ройгон дода шавад. ин танҳо чанде аз мавзӯъост ки ман барои шумо гуфтам ва то шурӯи барнома мо 3 соати дигар дорем. То он вақт ҳар мавзӯи шуд мо дар барнома пешниҳоди шумо хоҳем кард. ёдатон наравад, мо ҳамаи шуморо мунтазир хоҳем буд.